қарзи симкартаҳои хутона, ҷаримаҳои хутона, документҳои хутона 100% кинед. Хизмат мебаранд, фаҳмонед. нафарҳое ки 27 сола шидагиен ва аз аэропорт мегардонанд. чандин маротиба ин гуна ҳолатҳо барои шаҳрвандои тоҷик. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем дар мавзӯи реестр. оё продлит шид ё чӣ гап шид? бо диққат гӯш кунед, дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародаро, касе ки мехоҳад бидона депортатсияш кардаян ё ки депортатсияш кушодааст, номери WhatsApp мебарояд бинависонен, проверка мекуна мега. чхеле ки медонен ҳукумати Русия то 10 сентябр ба муҳоҷирон муҳлат дод ки тамоми проблемаҳои худшона ҳал кунанд, вагарна депорт кардан сар мешавад. аз 10 сентябр депортатсия ва манъи вуруди муҳоҷирони беҳуҷҷат ба Русия сар шуд. яъне ки ҳукумати Федератсияи Русия нашрияе баён кард ки аллакай ин чиз таҳти амал қарор гирифт. ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ки бидуни ҳуҷҷат дар Русия кор ва зиндагӣ мекунанд, хатари ихроҷ яъне депортатсия таҳдид менамояд. шахсоне ки то санаи 10 сентябри соли 2025 ҳуҷҷатҳои худро ба тартиб надароварданд, худро дар қайди муҳоҷиратӣ нагузоштанд ва патенту иҷозатномаи кор надоранд, дар асоси фармони президенти Федератсияи Русия таҳти рақами 1126 ихроҷ карда мешаванд. яъне ин чиза хуб ба назар бигирен. мо 10 бораҳо видео кардаем ва ба маълумоти шумо расонидем ки Русия муҳлат дод, дар ҳамин қадар муҳлат қарзои хутона, қарзи симкартаҳои хутона, ҷаримаҳои хутона, документҳои хутона 100% кинед. ҳозир дигар касе ки ҳуҷҷат надошт аз Россия баромада буд, ба Русия роҳ дода намешавад. ё ки касе дар Русия беҳуҷҷат буд, қарздор буд, аз Русия депорт карда мешавад. зинда ва сарбаланд бошен. видеоҳои моро пайгирӣ кунед, аз информатсияҳои нав бохабар бошен. комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки мехоҳад границаи Қазоқистон сафар кунад, номерое ки мебарояд занг занед, ин одамо граница мегзаронанд шуморо. бахтовар нависонда. зинда бошӣ акаи Сорубон. беҳтарин суханҳоро мегӯй ака. зинда бошӣ. ба пеш. мо бо шумоем. зинда ва сарбаланд бошен шуморам, касое ки моро туғрӣ мефаҳмед ва видеоҳои моро тамошо мекунед. як нафари дигар нависондай: салому алайкум акаи Сорубон. ман 27 сола шудам. хизмат мебаранд, фаҳмонед. нафарҳое ки 27 сола шидагиен, аз даъват ба хизмат аллакай озод ҳастем. давлаталӣ нависондай: акаи Сорубон, мара 2 сол пеш қапида административни штраф карда буданд. ман споридам штрафа, баъд бо 4 спискада ғалтидам. тоҷикистон 7 моҳ пас рафтам, бо багардонданам, неки ай телефон плюс 18 ёфтам. ҳамира причинаш чӣ бошад? телефон ё паспорт? баъд чӣ хел кинем ки депорт ё запрет? дигар шад точно бифаҳмем. мо дар ин масъала дар аввали видео гуфтем ва барои плюс 18 тамошо кардана дар телефон баромаданам мо як бор видео карда гуфтагием шуморо ки аз ҳамин чизорам эҳтиёт бошед, мақсад тамошо накунед, ҳамхеле чизоро аз телефонотон удалит бикунед, ба хотире ки ҳамин чизам сабаб мешавад ва аз аэропорт мегардонанд. чандин маротиба ин гуна ҳолатҳо барои шаҳрвандои тоҷик шидагӣ ҳастад. усмонзода нависондай: бародар, саволи маро ҷавоб деҳ. 2 фарзанд дошта бошӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад ё ки не? 2 фарзанд доштагиҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем шумо. муродов нависондай: як рӯз 2-3 видео мепартоӣ, ягон маъне надорад. барои видеоро фаҳмидан ақл дар кор охӣ, значит ту ақли кофӣ надорӣ ва ман 3 видео напартофтам аввалаш ки. шаймурод нависондай: Сорубон 10 бор пурсидем, депорти 23 ки сол авф шид ё ки не? морам чанд бора ҷавоб метиҳем ба ҳамин саволо ки авфи муҳоҷирон нашида ёлӣ. шодиев нависондай: салом, номи ман дар 4 списка баромад. сари вақт баромадам. омадан ман 3 моҳ шид. патент кардам. қонуни аз 10 сентябр ҳеҷ намешавад? ҷавоб гардонед. не, вақте ки пеш аз 10 дуромаден ва патент карден, ягон мушкилӣ намешавад бародар. як нафари дигар нависондае ки салому алайкум. ман студентски кардагиам дани момент метавонам дар Россия гашта. меган дар база дани баран мебарояд. 100% проверка. ту ҳамин масъаларо чиро дар назар дорӣ? мақсад донишҷӯи қалбакӣ кардагӣ бошӣ хитаву ба ҳамун ҳуҷҷат кор кардаиста бошӣ. ин чизоро мо 10 бора мегем барои шумо ки ба ин хатогиҳо роҳ натиҳед. студентский билет ба ҳолате бигиред, мо шуморо мегем ки агар дар ҳақиқат дарс бихонед, ҳамун дистансиония ё ки мерин донишгоҳ, ҳамин дарсҳоро бихонед, агар баъд ҳамин чиза барои аз документ озод будан мо 10 бораҳо мегем ки нагиред ҳамин чизоро ба хитона проблема саздават накунед.
зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com